дар шимоли Тоҷикистон, дар гулистони водии Зарафшон шаҳри Конёбодом ҷойгир аст, яке аз қадимтарин ва муҳимтарин шаҳрҳои минтақа. ин шаҳр дар байни таърих ва ҳозира қарор гирифтааст, ки ҳар санг ва ҳар бино нишоноте аз гузаштаҳоро нигоҳ медорад. имрӯз Конёбодом маркази тиҷорат ва фарҳанг аст, вале дар байни бозорҳои кӯчаҳои замонавӣ ниҳонии қадимаро метавон эҳсос кард. дар гузашта Конёбодом шаҳри муҳиме дар роҳи абрешим буд, ки шарқ ва ғарбро бо ҳам мепайваст. инҷо ҳунарҳо, савдо ва санъат хуб пешрафта буданд. солҳо дар пойгоҳи шаҳр бо нақшҳо ва ороишҳо оро дода шудаанд, ки дар бораи омилҳои фарҳангӣ ва динии сокинон гӯё маълумот медиҳанд. девораҳои қадим, масҷидҳо ва мадрасҳо бо нақшҳои зебо. имрӯз Конёбодом қисми муҳим дар зиндагии муосир аст, вале таърих дар мардум ва меъморонаш зинда аст. дар ин ҷо гузашта ва ҳозира дар як ҷараёни умумӣ ва якдигар ба ҳам пайвастанд ва ба мо ёдрас мекунанд, ки нигоҳ доштани таърих чӣ қадар муҳим аст. имрӯз ман ин ҷо ҳастам, ки пухтани самбусаҳои варақии дегиро омӯзам. Mana ma hozir sambusaҳои варақӣ пухтидем. ин аз пеш мондагӣ очаҳомо, буваҳомо ягон маъракаҳо шавад, сартӯиҳо шавад, пухта мебурдем. мана пешвақт ҳама одаш хонаш бимпухт, маъракаҳои азов мепухтем. ҳозир ҳама тайёр шуда ҳамагизи мегирад. ҷои дидем фақат миёна мезанед. агар шумо калон калон хоҳед, боз ёлаи калонтар гирифтан мумкин. овқатҳои маҳаллӣ самбусаҳои танӯрӣ мекунанд. сумалак мешавад, сумалаканда овқатҳои ҷаварӣ мешавад, ош мекунанд. ҳама самбусаи ҳар се пухта мебаранд. дастархонҳои хушрӯкаро наврӯзӣ мекунем, молдаҳо самбусаҳо мекунанд. самбусаҳои танӯрӣ мепазем. вақтҳои алафҳои вай шавад, самбусаҳои алафина бисёртар мекунем, чунки фоидашай мегӯем. дани вай ба кашни, чӯлбаҳо, алафҳои вай бисмиллоҳ мегӯем. ҳамин хелако ҷудо самбусаҳои ба мазза мешавад. танӯрба мепазем. духовкагин танӯрия набираҳо маъқул медонад. аввал оби хунук боли намак ба камакак оби гарм андохта намакашо об мекунем. сони як чимди сода меандозем. сода бисёр даркор не. خب میپزده کن شکرتون بیارده کن
من نبیرم فاطمه خان و میپزد چند سال؟ سنفی نیوم تمام کرد سامبوسا و یردام کرد خمیرم میکند باسن پیتزا هم میپزد سالاتای تیار کردم کرد وقتی افقات شود افقاتای میکند نرمال نمیشد خیلی پیش میپختیم اکن حاضر نمیپزیم حاضر پیتزا ها برامدگی و یا برامدگی بچه ها نمیخواهد این خیلی وای کند پیتزا باشد و وای برفت خود داکو همه خیلی چیزایی میخواهن امتبانگی ها ما کن پیش وقت ساخته میشتیم ما خوشدن ما یکان جای وای شود در قلم ساخته میدادیم بالاش به شکرهای چاشته حاضر اکن من همه چیز کوی چنده بچه هم حاضره ها جدایی هم وای شدگی درجه آلیش کدی این بازار به همه چیز هست که مگزین به هست با میخل پسوده های وای دسترخانه جدایی هم به نهایت خوش گشتگی پیشی نو نگاه کرد پیش هم تو دسترخانه بهم پیچاشید حساب قندم و ویم حاضر همه چیز پسودنده اکورات